салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи 10 савол ба як ситора аст. меҳмони имрӯзаи барномаи мо барбери машҳури тоҷик Абдулло Шарипов аст. шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. ташаккури зиёд дӯсти азизам. салом алейкум бинандагони барномаи 10 савол ба як ситора. рӯзи хуб дошта бошед. боварӣ дорам ки як барномаи хубу ҷолиб мешавад. шумо касби барбериро чӣ гуна интихоб кардед? сабаб он буд ки 2007 сол ба шаҳри Ваҳдат хонаи апаам рафтам ва дар шаҳри Ваҳдат шавҳари апаам яъне азнам ҳамин барбершоп доштанд. азбаски серкор буданд, як муддати муайян ман вазифаи роҳбариро иҷро мекардам. тӯли як моҳе ки дар он корхона ман қарор доштам, азбаски шояд зеҳнам тез буд ё ин ки шавқи зиёд доштам, корро дар муддати як моҳ ба як дидан ҳамин хел бозӣ ба бозӣ корро аз худ кардам ва шавқи зиёд ки пайдо шуд дар дилам, баъдан ба шаҳри Москва, Федератсияи Россия рафтам. дар он ҷо боз дар студияи Вета чанд соли дигар фаъолият кардам, кор кардам. боз нозикҳои корра аз худ кардам, ба пуррагӣ корро омӯхтам. кай фаҳмидед ки барбери машҳур шудаед? албатта ки ҳозир сайтҳои иҷтимоӣ зиёд шудааст. бо тариқи сайтҳои иҷтимоӣ инсон метавонад ки дар як муддати кӯтоҳ чеҳраи шинохта шавад ва машҳур шавад. ба ҳамин хотир ман ки инстаграм дорам, саҳифаи инстаграм дорам, пеш мебарам, корҳои худамро мегузорам. чеҳраҳои шинохта зуд зуд ба ман менависанд, мебиёянд, мо дар хизмат ҳастем. ростӣ шояд сабаб ҳамин бошад ки чеҳраҳои шинохта, нафарҳои машҳур сторис мекунанд баъд аз кори моро дидан. масалан вақте ки мо анҷом метем корро тариқи инстаграм сторис карда ташаккур мегӯянд. завқи кӯдакон ҳангоми интихоби либос ҳамеша тағйирёбанда аст. онҳо гоҳ як либос ва замони либоси дигарро харидан мехоҳанд. дар мағозаи Boss Baby барои кӯдакони шумо либосҳои шинаму роҳат ва мувофиқ ба завқи онҳо дар тамоми фасли сол мавҷуд аст. либосҳои мо барои навзодон, кӯдакон ва ҳатто наврасони то 14-15 сола пешбинӣ шуда, муҳим аз ҳама аз пахтаи тоза ва бо сифати баланд омода шуданд. маҳсулот аслӣ буда кафолат дорад. ҳамзамон дар мағоза шумо имкон доред ки либосҳои занона, ҷуздонҳо ва пойафзолҳои зеборо харидорӣ намоед. суроға маҳаллаи 103 назди супермаркети Сиариён. тамос бо рақами 992 520 Boss Baby, интихоби мувофиқ ба завқи фарзанди шумо. аз шахсҳои машҳур киҳо назди шумо меоянд? албатта ки тамоми ҳофизо, сарояндаҳо қариб ки ҳамаашон мебиёянд. масалан Ҷаҳонгир Зарипов меомаданд, Фаридуни Хуршед меомаданд, Хайриддини Шариф, Дилшоди Файзулло, Михаил, баъдан бо дигар ҳофизо ҳастанд. шӯҳрат ба шумо чиро доду чиро аз шумо гирифт? дӯстои зиёдро ба мо дод. нафарҳои қатъӣ шинос шудем ки то ҳозир дӯстӣ дорем. дар рӯзҳои пастию баландии зиндагӣ бар якдигар ҳастем, дастгири якдигар мекунем ва худоро шукр мегӯям ки ҳеҷ чизро аз даст надодам. дар кори барберӣ аз шогирд будан то зинаи устод рафтан чӣ мушкилиҳо дорад? албатта ки вақте ки як кор аз сар мекунӣ, меомӯзӣ, барои ба қулаҳои баланд расидан хеле нозукиҳои зиёд дорад ки аз сабр вобастагӣ дорад ва азбаски мо бо мизоҷҳои ҳар гуна, бо фикрҳои гуногун ҳамкорӣ мекунем, ҳар яктаи вақти забон ёфтаву муомила ёфтаву ҳамкорӣ кардан, ҳамин чизо хеле душворӣ меорад ба сари ҳар як барбер. сабр дар кор аст, фикр мекунам. дар сторисҳои шумо мебинем зиёд хӯрокҳо мепазед. масалан барбери машҳур чӣ гуна вақт меёбад барои ҳам дар корхона кор кардан ва ҳам хӯрок пухтан? рости гап, ман ҳамин чихе ки мегӯям ҳунари пухтупазӣ дар асл надоштам. то ҳозир фикр мекунам ки ин ҳунара шояд надошта бошам, чунки
аз вақте ки диета мекардему, мақсад ки хӯрокҳои чӣ мегӯям диетически мехӯрдем, ба ҳамин хотир тарзи омода кардани биринҷ, гречка ва мурғ асту ҳамун чизҳоро аз удааш мебароям. Ва албатта ки ҳама мардбача вақте ки ба як ҷо истироҳат меравад, ҳамроҳи дӯстонаш ҳадди ақал як ҳамун шашлик аст, ягон чиз бояд омода карда тонад. Албатта ки мисли ошхона ва тарабхонаҳо намеояд бомаза, шояд тоқатовар бошад. аз ҳама зиёдтар кадом хӯрокро хуб мепазед ба фикри худатон? Ман рости гап худам гӯштро дӯст медорам. Биринҷа ҳамроҳи гӯшт пухта метавонам. як рӯзи кори барбаред чӣ гуна мегузарад? Масалан, худам рӯзи истироҳатиам субҳ аз хоб мехезаму албатта ки душ мегирам, субҳона мекунам, баъдан ба боду ҳавои тоза мебароям. Албатта ки бо ҳамроҳии Карашмабону духтаракам ягон шояд мағоза равем, ягон ҷои дигар, як муддат бо наздикон оила вақт ҷудо карда, ҳамроҳи падару модар шишта суҳбат карда баъзе корҳоро анҷом медиҳему. Баъдан ба тамрингоҳ меравем, 1-2 соат тамрин мекунем. Боз баъд аз тамрин ҳамроҳи дӯсто шишта бо 1-4 суҳбати гап. рӯзи кориятон чӣ гуна мегузарад? аз соати чанд масалан то соати чанд дар корхона? Мо ҳамарӯза аз соати 9 субҳ то 9 шаб кор мекунем. дари мо боз аст баҳри мизоҷон. як вақт дар саҳифаи инстаграматон бо қаҳрамони ҷаҳон Шавкат Раҳимов акс гузошта будед. бо он нафар шиносоии шумо аз кай аст? Шавкат Раҳимов қаҳрамони ҷаҳон аст. албатта фикр мекунам тамоми тоҷикони дунё вайро мешиносанд. вай мушзани тоҷик аст, қаҳрамони ҷаҳон аст. хулас солҳои 2004-5 дар як варзишгоҳ мо якҷоя тамрин мекардем дар устодамон Ҷамшед Султонов, ки вай қаҳрамони СССР буд. вай каси бисёр устоди варзиши хуб буд. хуб тамрин мекардем дар дасташ. тӯли 7 сол ман бокс яъне мушзаниро дар Ҷамшед Султонов шогирдӣ мекардам. устоди мо буд ва Шавкат Раҳимов ҳамроҳи мо дар як варзишгоҳ машқ мекардем, тамрин мекардем. одноклубник ҳисоб мешавем да. албатта ҳар як корхона масалан стил ё тарзи услуби худро дорад. услуби ороиш ё ҳамон мӯи сарпаскунии шумо аз дигар корхонаҳо чӣ тафовут дорад? рости гап фарқияташ шояд дар ҳамон бошад ки чӣ хеле ки ҳамагон мебинанд, одамое ҳастанд ки стилро дӯст медоранд, ороиши мӯи сарро аҳамият метиҳанд, шояд хубтар фаҳманд ки нафарои зиёде аз байни барберҳои тоҷики худамон хондагӣ нестанд, нозукиҳои корро намедонанд, теория гузаштагӣ нестанд, куҷои сара бо кадом техника, бо кадом усул кӯтоҳ кардан. ба ҳамин хотир усули корияшон писандашон наояд. вале ман худам ки дар шаҳрҳои Россия хондагӣ ҳастам, алҳамдулиллоҳ дар кори худам усто ҳастам ва шогирдонамро хуб омода кардаам, ба кор гирифтаам. шояд ба ҳамин хотир фарқкунанда бошаду дили мизоҷро гарм кунад. шумо чун як барбери машҳур ҳастед, мӯи сари худи шуморо ки паст мекунад? албатта ки дастпарварои худам мӯи сарамро кӯтоҳ мекунанд ва баъзан вақт ба тартиб медарорам худам, чунки худамам хуб аз удааш мебароям. ҳатто пеш аз барнома мӯи сарамро худам ба тартиб дароварда будам ба ҳамроҳи ришам. беҳтарин. чун шумо ин қадар аз ороиши худ гуфтед ва моро низ шавқ омад ки мӯи сари моро низ ороиш кунед то аз ҳамон усулҳои худ пешкаши бинандагон гардонем. албатта мушкил надорад. бинандагони азиз, имрӯз барбери машҳури тоҷик дар барнома Абдулло Шарипов мӯи сари маро ором медиҳад ва шумо худ баҳо диҳед ки чӣ гуна ором медиҳад. моро пайгир бошед. دوستان عزیز، در همینجا برنامه ما با آخر میرسد. تا برنامه‌های دیگر شاد و پیروز باشید.